бо шуморо аз сари нав гем трудовой договор мекунед, мешавад ки якум курси донишгоҳҳо вастанавид кунед. Ягон савол боша метавонед дар ҳамин комментария нависондан мегирӣ бародар. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк монед ва то охирша тамошо кунед. мо хостем ки имрӯз бисёртар ба саволҳои шумо ҷавоб гардонем. бо диққат гӯш кунед то ба саволотон ҷавоб гиред. Як кас нависонда ассалому алайкум ака. Патент дорум, уведомление кардагиам. Агар аз ин кор ворид шавам, ба дигар кор устроиться шавам, боз уведомление роӣ мекунам ки вақте ки шумо дар як ширкат кору фаъолият мекунед, ҳамин қадар бидонед ки шартномае ки шумо мекунед, шартнома бо ҳамун ширкат мебошад. Вақте ки боз ба дигар ширкат рафтаи кору фаъолият кардан, бо шуморо аз сари нав гем трудовой договор мекунед, бале пештараш аннулировать мешавад, ба хотире ки шуморо мисол корфармо аз кор озод мекунад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Муҳлат ба охир расид ё ин ки не? Оиди уведомление ва патент. Оиди патент ва уведомление продлит кардагиам муҳлата. Яъне то рӯзи 17 марта ама муҳлат дора бародар азиз. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум. Бародар чӣ хел фаҳмем депорт ё уведомление кардагиам ё ин ки не? Мо ҳамин услугара доштем проверка мекардан запретора ва патентора. Мутаассифона ҳамин услуга ҳозир кор накардаест, мо наметонем проверка карда ва ягон каси дигарам тавсия дода наметонем. Эҳром нависондаед. Ассалому алайкум ака, финал чӣ шид? Бародари азиз, финали юристиҷаи гузашт дар канал ҳастай, записаш сохранид шидагиай, метавонед ки дар омада тамошо кунед ё дар ҳамон WhatsApp бинависед, роҳитон мекунам, тамошо мекунед бародари азиз. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака. Як савол доштум. Мешавад ки якум курси донишгоҳҳо вастанавид кунед. вақте ки шуморо якум курси мисол хориҷ кардагиам вастанавид мекунед, боз аз ҳамун якум семестр мехонед. Агар як семестр буд шида бошад, дигим семестр сар шидагӣ бошад, ҳеҷ чиз ба инобат гирифта намешавад, аз якум семестр бигем ранги донишҷӯи нав донишгоҳа сар мекунед. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум. номерои хитона нависед. ягон савол боша метавонед дар ҳамин комментария нависондан мегирӣ бародар. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум соҳибон. ман гостчӣ омадам. граница гузашта метавонам пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки шумо мигратсиони картаи гостчӣ мегирем бародари азиз, 3 моҳ пас вақте ки аз Россия берун биромадем, тибқи қонунгузории Россия бигирем, агар бо баъди 3 моҳ ҳақ дорем ки вориди Россия бишем. лекин мо дар ин мавзӯъ гуфтем ки баъзе ай нафарҳое ки граница мебаранд, таксиҳо вақте ки мебаранд мегзаронанд ай граница, бо абрада ҳамво метавонанд ки вориди Россия бикунанд. мақсад зависит ай ҳама одамие ки ба граница мебаранд. хоб тамошобинони азиз, то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.